Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар ин ҷо ман ба автошкола ба вождение рафта истодам. Хостам ана ҳамин зебогиро ба шумо навор кунам. ҳоло соат субҳи 9 сар шудааст, соат 9 саҳарӣ. ба шумо як субҳи бо хайру бо баракат хоҳонам. акнун майда пиёда меравем ба тарафи автошкола. ду соат вождение мешавад. Баъд ба магазин медароям барои продукта харид. хайр, агар имконият шавад аз магазин ба шумо каме навор мекунам ва баъд ба хона мебиёем, влогамонро давом медиҳем. то охира бо мо бошед. тамошобинони азиз, ана дар ин ҷо аллакай рӯзи шанбе аст, рӯзи истироҳатӣ ва кӯдакон субҳона карда истодаанд. дар ин ҷо бошад борщ тайёр кардам барои обед. ҳозир якҷоя обед мекунем ва баъдан сабзавотро мепазам ва салат тайёр мекунам. рӯзи якшанбе ба хонаи мо меҳмонҳо мебиёянд. меҳмон аз тоҷикистон, ҳамсояҳои мо аз тоҷикистон барои гирифтани паспорт омадагӣ ҳастанд ва ман барои меҳмонӣ ба хонамон таклиф кардам ва барои ҳамин 3-4 намуд салат тайёр мекунам. ана ҳамин хел тамошобинони азиз, агар влогҳои мо ба шумо писанд ояд, лайк монданро фаромӯш накунед. пешакӣ ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, дар ин ҷо тайёрӣ барои омадани меҳмон салат карда истодам. салат бо грибӣ ва кукуруза мешавад. 3 намуд салат мекунам, 3 ё 4 намуд. ҳама маҳсулоташро пухтам, тайёр кардам. гӯшт, дар ин ҷо гӯшти мурғ, лӯбиё барои винегрет. ана ҳамин хел то тавонистанам навор мекунам. баъд дар ҳолати тайёрияш мебинед. то охира влога тамошо кунед. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. тамошобино, ин салат грибӣ, картошка, гӯшти мурғ кати мешавад. ана ҳозир майонез мекунем. баъд як дона пиёз реза мекунем. пиёзро бо мурҷ ва камтар намак медозем. Почистила, да? Сейчас я. Она как для вот этого салата нужна? Для какого? Ну, который сейчас... Ну, да, сейчас посмотрим, что там будет у нас. А эти яйца тоже можно так же сделать в этот раз? Сейчас, секунду, я вот это. ана тамошобинон, ҳозир пиёз бо оби гарм шуштам. хайр, агар бальзамический уксус мебуд боз хубтар мешуд, не ки ман бальзамический уксус надорам. ба ҳамин хотир анамин мурҷ пошидам, намак каме мепошам. баъд нимашро барои анамин гӯшти мурғ медозем. инҷо сабзӣ каме боз аз болои гӯшти мурғ гӯшти гов дофтам. анамин хел ҳозир майонез мекунем. Что, Настя? Я там немножко включила. баъд ана ин хел ороиш медиҳем. тамошобинони азиз, беҳад хушрӯй мешавад. ана ин хел аппетит намешавад. ана ин тарз
оровиш медиҳем, ба фикрам беҳад зебо шуд. ана тамошобинон красиво нест? Да, красиво. ана тамошобинон боз як намуд салати дигар, кукуруза. Инро ман аз канали як бонуи тоҷик дидагӣ будам. хайр ба фикрам ба кукуруза ба ҷувори макка монанд шуд каме. дар ин ҷо бошад пирог пухта истодам. Пироги ҳами хел оддӣ, 4 дона тухм, 1 стакан кефир, равғани растанӣ, шакар ва ванилин. Ба дарунаш себ реза мекунем, майда мекунем ва смородина заморожена медозам. баъди пухтанаш сахарни пудра мепошам. ана михел барои чойкати нӯшидан, чойкати хӯрдан випечкаи болаззат тайёр мешавад. себро бошад ана ин тарз рӯяш мечинем. пештар ман ҳамин хел себро мечиндам ва хамирро ба болояш мерехтам. ҳозир бошад 1 дона себро ана хел майда кардам ва ана хел шаклашро ҳамин тарз кардам. шумо низ тайёр кунед ҳамин тарз. беҳад осон ва болаззат мешавад. ҳоло смородинаи заморозит кардагиро мечинем дар рӯяш ва ба духовка мемонем ба 180 градус 35-40 дақиқа мепазад. ба хамири пирог творог дохтанӣ будам, лекин творог дар яхдон буд. бояд аз ях барояд, вақт надоштам. барои ҳамин анамин тарз тайёр кардам. ана тамошобинони азиз, пироги мо тайёр шуд. 35 минут дар духовка бо ҳарорати 180 градус истод. ана михел торти аҷоибо тайёр шуд. Проверю, подожди. ана ин бинед зубочистка кати проверка кардам, ҳама ҷояш пухтагӣ. рецепти беҳад осон кати 4 дона тухм. ҳамин обычный пирог к чаю. ана ҳамин хел. ана дар ин ҷо бошад тамошобинони азиз, салфетка тайёр карда истодам барои ба стол мондан. дар ин ҷо тортницаро гирифтам. барои пирогро барои тортница мемонам ва аз болояш сахарни пудра мепошам. беҳад намудаш зебо мешавад. салфеткаҳоро бошад ана ин тарз ба салфетница мемонам. марҳамат, то охир влога тамошо кунед. боз ногуфта намонам, дӯстони азиз, барои комментариҳои беҳтаринатон ташаккури зиёд. барои суханҳои хубатон аз якояки шумо миннатдор ҳастам. дар ин ҷо бошад ҳамроҳи Настенька дастурхон партофта истодаем. 1 соат пас меҳмонҳо мебиёянд. духтаронам доимо ба ман кӯмак мекунанд. шукри худо, фарзандони ман миллаташон рус бошад ҳам тарбияи тоҷикона гирифта истодаанд. امشب از باد خرابم کنو بگذار بمیرم. امشب از باد خرابم کنو بگذار بمیرم. غرق دریای شرابم کنو بگذار بمیرم. غرق دریای شرابم کنو بگذار بمیرم.
дар ин ҷо бошад Ҳасан Ҳусейн ба тренировка рафта истодааст. Без перчаток пойдешь в машину? Окей. Хорошо? Угу. Окей, мам, все, окей. پرنده ها رفتن، پرنده های مسافر، عزیز من می آیی بس سوی لانه تقدیر، عزیز من می آیی بس سوی لانه تقدیر. منم غریب مسافر، غمی تو میکندم پیر، بماندم من تنی تنها در این ویرانه دلگیر، بماندم من تنی تنها در این ویرانه دلگیر. همراه من اکنون غیر از علمت نیست، در راه وجودم نقشی قدمت نیست، نقشی قدمت نیست. همراه من اکنون дӯстони азиз, ана ҳамин тарз мо меҳмонҳоро пешвоз гирифтем. влоги имрӯзаи мо ҳам ба охир мерасад. лайк монданро фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед то наворҳои оянда дар паноҳи худованди меҳрубон бошед. Салом, салом. Молодцы, мальчики и девочки. Настя молодец. Здесь делают только девочки. Девочки? Ну, значит, девочки молодцы. Все, заходим? Давайте обедать. Обедать, потом выйдем, давайте. Там мальчик к вам в гости пришел.